227 61 52 227 61 72 рақамҳои телефони мо дар студия аст ва суоли аввале ки ман пешниҳоди шумо мегардонам чунин аст: дар шаҳри Душанбе чанд ноҳия мавҷуд аст ва калонтарини он кадом ноҳия мебошад? 227 61 52 227 61 72 рақамҳои телефони мо. гуфтем дар шаҳри Душанбе чанд ноҳия мавҷуд аст ва калонтарини он кадом ноҳия? биёед шунавандаи аввалро дар ин бахш мешунавем. дуруд ба шумо. салом, омад омади шом бахайр. хуб, ба шумо низ шом бахайр бошад. ки ҳастед, аз куҷо занг мезанед дӯсти азиз? ман Нороф Нориҷон аз шаҳри Панҷакен. бубахшед. хуб, дар шаҳри Панҷакен ҳаво чӣ гуна аст? абрӣ аст, барфӣ аст? ҳаво барфӣ аст, ниҳоят хунук. шумо омадани барфро интизор будед дӯсти азиз? не. чаро? аз баъд ки ҳаво рӯзҳо ки ниҳоят гарм буд, дигар фикр мекардам ки аллакай баҳор шуда. хуб, фикр намекардед ки фасли зебои зимистон бо боридани барфи нуқрафом хотири ҳар яки моро шод мегардонад, ҳамин хел? бале. хуб, суолро шунидед дӯсти азиз? бале. хуб, гуфтем дар шаҳри Душанбе чанд ноҳия мавҷуд аст ва калонтарини он кадом ноҳия аст? шаҳри Душанбе аз 4 ноҳия иборат аст ва калонтарини он ноҳияи Сино мебошад. хуб, кадом ноҳияҳо ҳастанд? номбар карда метавонед? ноҳияи Сино, ноҳияи Фирдавсӣ, ноҳияи Шоҳмансур, ноҳияи Исмоили Сомонӣ. воқеан ҳам дуруст аст. аҳсан, офарин баротон. ва хуб, боре ба Душанбе сафар кардаед шумо? бале, ман волиди озмуни ҷумҳуриявии Фирдавсӣ донаи дар соли 2021 ҳастам. аз заминаи адиботи муосир варид ба мақоми савум гардида будам. саломат бошед ва бори дигар муборак бошад ин пирӯзӣ. омода ҳастед ба суоли навбатӣ? бале. хуб, бузургтарин маҷмӯаи варзишӣ дар шаҳри Душанбе ин кадом маҷмӯаи варзишгоҳ мебошад? аниқтараш муассисаи варзишӣ. қасри теннис бошад. хуб, ман аз шумо суол пурсида истодам, аммо шумо суолро бо суол ҷавоб мегардонед. қасри теннис. мутаассифона ки ҷавоби шумо нодуруст аст, шунавандаи азиз. бузургтарин муассисаи варзишӣ дар шаҳри Душанбе ин кадом варзишгоҳ мебошад? аниқтараш кадом муассиса мебошад? 227 61 52 227 61 72. инҷо хуб, паёме ки ба анвони мо расидааст. 36 рақами охири телефонаш навистааст: дуруд ба шумо кормандони радиои Садои Душанбе, фарорасии як шоми гувороро баротон ба хайру шодӣ мегӯем. хоҳиш дорам аз ҳунарманди писандидам Дилшоди Файзулло як тарона пахш кунед. ҳатман коргардони мо